мостеки дар филмҳо медидед, мо аз пеш омада дидем. Бубинед. ҳозир мо дар эминонем. Аминҷода яке аз ҷойҳои туристтарин дар ҳамин ҷо аст ки дар тарафи дар қафо мебинед. Дар он ҷо ҷои моҳифурӯшҳо ҳастанд, яъне моҳиро бирён мекунанд ва барои мизоҷон пешкаш мекунанд. Дар ҳақиқат ҷои беҳтарин ма ҳама шуморо даъват мекунам ки биен тамошо кунен, истироҳат кунен, ҳаловат барен. дӯстои азиз, агар кадоме ки ӯ тарафа дидан мехоҳад, меояд 1 лира мемонад дар ҷа ва аз дурбин аз наздик нишон метаванд, шинос мешаванд. яъне ки ҷойҳои хуб аз пеш мебинанд, дурбини хело ҳам наздик меорад ва дар ин ҷо мардум сурат мегирад хотира ва бисёр ҷойҳое ки дар ҳақиқат ӯ тарафаш серодама аз сабаби вирус буданаш, мисол мо натонистем наздик шавем ва ҷое ки мисол барои шумо лозим аст, ман хостам ки бари шумо ҳамҷора нишон диҳем. ҳозир ин тараф мерем. Бо чӣ хеле ки мебинед дар қафои ман яке абора дута масҷид аст. масҷиде ки яктиаш аз поён аст ва дигараш аз боло ва ҳамин хел мегардем, боз аз дасти рости ма боз як масҷиди дига аст. дар ҳақиқат бисёр манзараи хуб аст ва ман хостам ки инҷоро барои шумо нишон диҳам. ҳамнаво ҳамеша бо шумо аст. хуш дӯстони азиз, аз сабаби вирус мо бо ниқоб ҳастем. кӯприке ки шумо дар филмҳо мебинед, ана ҳамонҷо ба хотири шумо меравем. биёед меравем. иҷа ду қисм иборат аст, якум ва дуюм этаж. мо дуюм мерем ё якум? биё ҳами якум хубтар ай ба фикри ман. не поён мерем, аҷа хубтар аст ба фикри ман. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳозир мебинед, мо дар ана ҳамон мосте ки дар қафои мо истодааст, дар филмҳо ва дар ана ҳамон сериалҳое ки шумо тамошо мекунед, мо аз наздик гуфта мерем, шинос мешавем ва барои шумо навор мегирем. ҳозир мо аз таги ана ҳамон мост мегзарем ва шумо бибинед ки дар ҳақиқат ду поя дорад. як пояш аз ин тараф ва як пояи дигараш аз тарафи чап ва иншоалло ки ҳамаашро пурратар барои шумо нишон медиҳам. ин ҳама заҳматҳое ки мо дар ин вабо нигоҳ накарда дар Истанбул барои шумо навор мекунем, фикр мекунем ки барои шумо арзандае, чунки моро дастгирӣ кардед ва ман ба ин дараҷаро омадам ва шукр мекунам ки шумо ҳастед. худованд баракат шатиҳад ва ҳамеша мо барои шумо наворҳои гуногун мекунем. ҳозир мо наздик шидестем дар ин мосте ки дар қафои ма будагиро дар филмҳои туркӣ ва дар сериалҳо медидед. мо акнун барои шумо заҳмат кашида омадем, нишон медиҳем. мебинед. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.